Зафар, хаб ко, овозта нарор, овозта нарор, ки дар ҳами гирда атроф набошанд. Маълуме ки полный состав дар ҳами атрофан, окружение кадагиян. Оҳи. Позиция бигӣ, фаҳмидӣ? Позиция бигӣ. Жалко. Позиция? Ҳа, жалко и снайпер нест. Жалко, пир шидаму ҷавон нестум. Бо и снайперам нест. Айҷот наҷум. Ягона одаме ки қатиш алоқа мекунӣ, фақат маюм. Позиция бигӣ. Ҳардумон парол қатӣ. Парол қатӣ мулоқот мекунем. Чӣ гуфтӣ? Парол! Э, боби. Лабай. Паролш чия? Парол. Ин ма мисол наздик кишидум, ҳами қак ҳила мекунум. Тақ тақ тата тақ. Фаҳмидӣ? Чӣ, чӣ, чӣ? Тақ тақ тата тақ. Тақ тақ тата тақ? Ҳа, ҳами гап ки фаҳмидӣ, бифаҳм ки маюм, хата нишон де. Агар дига хел овоз биромад, дига хел тақ тақ гуфтан, овозта наро, ки вай мерган нест. Фаҳмидӣ? Ака, хоҳиши худат ки ҳаст, тоқат кун. Э, боби. Чӣ мегӣ? Охай, бира. Бале, шумо мерам, лекин парола риоя кун. Тақ тақ тата тақ. Ох, боза, боби. Лекин парола риоя кун. Тақ тақ тата тақ. Тақ тақ тата тақа? Бара, бара. Тавба кардам, мегуфт яра медонисту бошанд, ки сезони памперсай. А савдогарои ба ту намедонӣ, охи ту савдогари, ба намедонӣ. А сезони памперс, сезони памперс ида, дарро памперс қимат мекунанд. Ҳамян рӯзи як дона памперс 2 сомонӣ. Э воей, медонанд, ки сезон шай, барои ҳамин қимат кардиян. Вай, вой, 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 нахоҳам хел ҳамиам инсоф шид. Бугу ва алайкум барсалом. Боби, чӣ гап шуди, ғурғур карда омадасен? Охи, мегум, ки ҳамин савдогарон медонанд, эй, медонанд, ки сезон шай, барои ҳамун қимат кардагия. Чира, боби? Чира? Памперса, памперса я. Э, боби. Чӣ мегӣ? Охи, шумо ку дар хона гудаки майда надоред, памперса чо мекунӣ? Причём тут гудаки майда? Сезони облавай Зафари красавчик да харидам.